Салом алейкум зангиро. Барои шумо поли мақсад видеочаи нормални иншоалло барои ҳамин туи маъракаҳо иншоалло кастум бурукҳои нами мақсад сифатҳои нағзи ба гоза иншоалло дар хизматем бародаро инами если чо агар дар кор боша ҳаштум дар рӯза подвал сеюм қатор иншоалло мо дар хизматем ака лӯбои намун нархҳои дастрас ки нархҳои ҳамин гуфти гапҳо хидмост ки иншоалло мо дар хизматем ака лӯбои намун нархҳои дастрас ки нархҳои ҳамин гуфти гапҳо хидмост ки тоқа барои зангироне барои студентҳорам ҳастай барои нами лӯбои намуд хизмат даем иншоалло биё ки накини гуфти гапҳо сезони мактабам гуфти гапҳо сентябриам омадистай нами кастум бурук мақсади нами дар лӯбои ҷо гуфти гапҳо қариб ки нестай бигем ам мешавай кастум бурук бори навай фирмаи туркияи фирмаи фазманай мақсад сифатҳои нағзи иншоалло гуфти гапҳо дигар расветкошам дора як галара ҳафра намуд расветкашам ҳастай байнай багозаи оригиналшам ҳастай если чо дар дигар ҷо ҳастай ки меган ай багозаи оригинала исусайне ки алҳамдулилла гуфти гапҳо багозаи хеле мепӯши назард мешаванд ай дигар намуд як хеле най хирмда пӯшидагем иншоалло бачако агар ҳамин если чо туи маърака боша ҳамин форатон ҳамин барен ки ҳамин хуштамонотон бинан иншоалло биган ки ягон пацани серьёзный дар ихтар мадодам иншоалло ки ҳамин магазин шабача бу дар хизматем иншоалло ин шербачакам пӯшидеста юзи байна инҷа дорем биҷакам дорем хай иншоалло оли вақти биҷак барам биҷак кантарак барвақтарак ай мақсад ҳастай иншоалло те бурукорам ҳастай багозашам ҳастай мақсад сифатҳои нағзшам ҳастай дударо мақсад назардузиё ки мақсад барои ҳамин никоҳ чӣ хеле мақсад мепӯши салид ния гуфти гапҳо ба ин зардузиё хеле простои нестан ай мақсад ай самарқанди хидмон гуфти гапҳо закас кардагем па закас омодагиам мақсад духтшам бинен духти хеле простои нестай духтуш хеле духти боие иншоалло ки мепӯши мерай фақат ҳамин мақсад гап чап мекунӣ мегарди дар хонаи гуфти гапҳо дар никоҳ гуфти гапҳо хонаи арӯсда